Пеш аз сар кардан, бачако, як совет шумода: бирен ё туалетро тамошо кунен, ё ки ягон бумага тайёр карда бимонед. Аммо боша, нақли филма сар мекунем. Рафтем. Просыпаюсь рано, 7-8 утра, включаю музон, зарядка, все по правилам, ман. Завтрак правильно, готовлю свой омлет. Бачако, киноро зуриша медони, одам як ҷош мефаҳма ай ҳарфош. Ҳарфҳои ғавз қади сар шава агар, значит, кино зурай. Шрифтш гирта 72 астайда. Бо як секрет дига, бачаҳо: ҳамин диде ки актёр агар бурут дошта боша, фаҳмем, ки кино ба тамошоро ҳастай. Шумо фаромӯш накардед, нохия ки буд бурутак? Бале, Сингам поза, даже бобои Сталин бурутак буд. Фаҳмида на, чӣ қадр ки бурутакҳо одамои серьёзный анд. Дальше рафтем. Короче, баъде ки ҳарфҳои ғавз буд мешава, ҳарфҳои ғавз ранги бурути вай ғавзай. Бесте, бесте, ҳарфҳои ғавз, бурути ғавз хит кардестен. И просто так кадаги неста и чиза. И секрет ай, бачаҳо, ма шуморо секрет кушодаистам. Ягонтон дар оянда агар режиссёр шудани бошед, дар назар бигиред секретора. Аввали кино сразу ай бозорчаи дӯстӣ сар мешава. Короче, худаш ҳамин савдои саҳар систай, мебинӣ, ки шамол барди мошин қади чекчинак омад. Гизалаги чекчинака медон, одам як ҷуш мефаҳмам. Бале, ай бурутакош. Номи ира ман, бачаҳо, Сталини сӯхтагӣ мондум. Нехай монанда, я нигоҳ куне. Сразу пеши Сталин ҳамун холаи Зилфияе, ки дар ҳама бозорчаҳо ҳастай, давида меоя. Сар мекуна ҳамун гапҳои ҳаррӯзара. Мемони ягон сум савдо кунем, саҳар қати чекчинакш меоя, налогш меоя, пули светш меоя, пули охранаш меоя. Короче говоря, ҳамун гапҳои ҳаррӯза. Ягон сум наметем. Короче, то мехӯрад, ки храбриш дар Сталин намегзара. Сталин сразу меқаба, телаш мекуна. Холаи Зилфия боша, 15 секунд осмон дарус мекуна. Овози Зилфияра герой мо гардиши 46 мефаҳма. Медонед, ку Зилфияра овози баландай. Шамол бар ин то да замин ғалда намехеза, меоя. Герой мо даҷа суперменай, мопед қати, мопеде ки арӯи 40 мерава. Газа тоқиртақа меҷиқаи, тарафи Зилфия меоя. Зилфия бошоли осмон да ғалтидесай, бачо. Даҷа светофори мардона парида гузашт. Герой мо Сталина мефаҳма. Братан, мега, почему гандагӣ дар кор нест, айтари коро мегира, милисада меспораш. Маълум мешава, ки Сталин хари калонай, закона гӯш намекуна. Милисора мега: «Гум шин, қочина иҷа». Дальше, бачаҳо, разбори сахт сар мешава. Гапҳоро, бачако, бо диққат гӯш кунен. Гапҳоеро ман 3 рӯз дар словари инди таджикский, таджикска инди кофтагим, наёфтум, бачаҳо. ஏய், என்ன தைரியம் இருந்தா எங்க தலைவர் மேலேயே போலீஸ் கம்ப்ளைண்ட் பண்ணிருப்ப நீ? Ягон чи фаҳмидем, бачаҳо? Ман ку нафаҳмидем. Ку барам ёрдам пурсим ай Гугл, чӣ мега. Окей, Гугл, ты слышишь меня? Я на связи. Прием. Эй, Гугл, короче, вот эти слова по-братски переводи, да. ஏய், என்ன தைரியம் இருந்தா எங்க தலைவர் மேலேயே போலீஸ் கம்ப்ளைண்ட் பண்ணிருப்ப நீ? Ко перевод ка. Чтобы я помогла вам с переводом, скажите, например, переведи «доброе утро» на китайский или как сказать «привет» по-испански. Хоҳари очат мара, ту нашидӣ. Алиса, ту ҳамҷаи? Я тут. Э, гап нест, ба худо, тоҷикира мефаҳмида это. Чем займемся? Бля, не хочу я с тобой ничем заниматься. Правильно, не хотите и не надо. Хитай бисёр баъд танг наги, ҳамҷа ду калимара перевод карда кора. Чӣ гуфтӣ? Ёрдам ометӣ? Да без проблем. Короче, Алисаҷон, гапои амира мада перевод ки, илтимос, да. С удовольствием. ஏய், என்ன தைரியம் இருந்தா எங்க தலைவர் மேலேயே போலீஸ் கம்ப்ளைண்ட் பண்ணிருப்ப நீ? Чо кардӣ, Алиса, чӣ мегӯӣ? Фаҳмиди ягон чӣ? К сожалению, понимаю я пока только русский. Мы же на нем так хорошо общаемся. Разве нет? Э, руд сиётрам нашидӣ. Это вот обидно было. Ба худо, хай, мебахшӣ. Я вас прощаю. Верю, что вы это не со зла. Ҳо, барақас набуди гапо. Тура мара фаҳмда, чанд рӯз сару вайрон қати ҳами видео. Больше так не делайте, и мы не будем ссориться. Договорились? Ҳо, договорились, договорились. Ай худам намонуме. Короче, давом метиҳем, бачаҳо. Ҳамин лавоша нигоҳ мекунӣ, точно бача аюча ҳақорат кардестай. Мара ай кӯдаким гуфта буданд, ки ҳами ҳақорат кардан, ҳақорат ки задан, бизан. Дар гапҳои герой морам хаб наместа. எங்களுக்கு தெரிஞ்ச ஒரே தலைவர் அவர்தான்டா. Мега, ба ҳақоратҳои кардагӣ як чишмта не, ду чишмта мекун, фаҳмидӣ? Шумо просто овозҳои шамоли дастоша гӯш кунед. அவர்தான்டா. Дальше шабошаб сар мешава. Мо да як гап аста, мегӯянд, ки як тир қади ду фохтак задум ку. Ҳиндустон да ин гапи детския, да онҷа як тир қади шаш фохтак мезананд. Нехандиди на? Ҳоли на 5 минути кино гузаштага, бачаҳо, усш вообще гизалай бадай. Короче, якта душмана герой мо шатақати мезанад, ки мепара, тарафи вай да меғалта, тарафи халқ да меғалта, тарафи одамо да, тарафи фурӯшандао да меғалта. Мардум бечора қасд дора ку, аламошон ҳами бодрингу пиёзу кабачки қади зада мегиранд халқ. Нигоҳ кунед. Баъде ки душмононро мезананд, чо мекунанд дига? Албатта ки рақсу бозӣ. Чӣ хеле мебинем, ки ҳарфҳолиам баромадеста, фаҳмем, ки ин лаблабакҳои кино буд. Герои мо даҷа ганда авторитети баланд дорад, даҷа ранги монанди раиси маҳалла айда, фаҳм. А духтараки главный ра боша, ношиги очи угаиш фақат шатақати мезана. Ман намефаҳмам барои чӣ, рожаш маъқул нест, фақат шатақати. Камтар агар хаточа кунад, сразу шатақати, фарқ надорад. Дальше, бачако, рақс бозӣ сар мешавад. Рақс на чимо зура, ки даже ҳайкалчаи кафтартарсона ку ҳамун рақс намедро. Ҳаматон ба фикр медонед, ки тари ҳайкал дар замино мемонанд, то ки кафтаро гандумои навкӯрдагиро хӯрда нараванд. Шумо духтарака нигоҳ кунед, ягон майда ҳайрон шудагӣ нестай. Мега, ай кӯдакиш ҳайкал қати рақс карда калон шудагиай. Баъди рақс, короче, я 20 минути вақти киноро медонед чӣ мегирад, бачаҳо? Я даҳанаки ручкаро ҳуй карда наметавонанд. Ду занак, ду мардак тометян, тометян, аҳне ки я даҳанаки ручкаро ҳуй кунанд. Кино 2,5 саатай, 20 дақиқаш ҳамида мерава. Ман агар дар ҳамин зиндагим ягон ча то ҳуй нашава, фурш метем, мерава, тем более агар ручка боша. Баъд бо ё раис маҳалларо ёрдам фарёд мекунанд, ҳамн бурутаке буд ку ҳаму хай бефода раис маҳалла мондагӣ нест, наша мегирад, даҳанакиро мекушоя. Давомаш медонед чӣ гап мешава? Правильно, рақси байтхонӣ сар мешава. Даҳанакиро кушоданд ку. என் மனசுல அடி ஒன்ன நினைச்சதுனால இன்று Мега, ма даҳанакитона кушодум, ака, очита рӯи ки ман розӣ мешавам. Ҳиндустонда медонӣ ку, наоборот, хони бача мебиёнд хеле хозгорӣ. Миллам одамам хали кан кора, Тоҷикистонам хали шава, духтаро хони бачаҳо биёнд. Ҳамтарин духтар зиёд шудан гира, ягон вақт мешава. Мо агар набинем, як набиромон мебинем ҳамин рӯзоро. Чӣ хеле кози қалин намода қимат кардаган, мо хали мекунем ба. Короче, ай рақси бозишон безор шудем, ҳам перемотать кардем, ки нигоҳ мекунем, герои моро тирма кардиян. Ман нафаҳмидам. Наху раиси маҳалларо тирма кунанию. Бо милисо як ҷой неи трансвистист, транс транс трансвистист, трансвисти ё чатова ё парасета, короче, нами кунтиёро қабида овардагиян. Туфу, даже ҳамин калимара забоном намепеча гуфтанда. Ҳамёрам тирма кардания да милисо қати ҳава ё як ҷоя. Агар одам дар тирма бағалта, чӣ кор мекунад, бачако? Зиқ мешава, дуруст? Зиқ мешава, фикри фарзандон мекунад, фикри оила мекунад. Лекин фақат мардуми Ҳиндустон не. Ё медонӣ чӣ кор мекунад тирмада? Рақс. Баъд маълум мешавад, ира бефоида раиси маҳалла намонда будиям, ин ҳамаш плани раис будай. Дежурный ра ба гап мегиранд, мегзананд, мегирезанд, охранника дар дасти кунтиҳо меспоранд, мезананд, айтирма мебуроянд. Ман гуфтум, молодец, гап нест, зур, раиси маҳаллаи ҳақиқӣ доно. Дальше медонед чӣ гап шуд, бачаҳо? Била, ман шумо агар бугум, боварам намекунед. Буромадан, дар берни қақшудида рақс карданд. Баъде ки байт тамом шуд, будавидан, тирма дуромаданд. Баъд ман фаҳмидам, бачаҳо, мардака нигоҳ кунед, дилша қабидагия. Ин раис ганда мардаки честный будай, фаҳмиден? Ай тирма мебурад, дальше хабардор мешавад, ки арӯсша шудудесиян, фаҳмиден? Раис муовинош қад мебиёд, туя клет мекунад, арӯса мегиранд, мегирезанд. Ай хафошон милисо сир кардесиян, ай ҳама ҷои зурушои сар мешавад, бачаҳо, раи поиза мегзаранд. Муовини раис мега, раис, раис, ман ку, ман ку. Поразительно. Ин сигналш кардӣ, посбона фиреб кардӣ. Ин мардака дар поезд нона дар кора, поезда сигнал дар кор нест. Калаш айтреза мебурад, сигнал задан мегирад. Ай милисо мегирезану як муллои бетората меёванд. Мулло ба маъное ки муллои худшона, ман намедонам чӣ ном дорам аю. Ин раиса ман гуфтум, соза ки ҳамара рид, арӯса сағира барои худаш дизид, берӯзигии падару модар. Рӯзигии падару модара шумо, бачаҳо, фаромӯш накунед. Ин раис плохой пример додистай. Мулло хондест амад, ки яке милисо мебиёянд. Дигариш мегӯяд, намебинӣ, туй рафтеса, паҳат рафтем айҷа. Айқафои туй шуда ҳама гуноҳоша мебахшанд. Мудам тари закон кунанд. Ягон гуноҳ мекунӣ, гуноҳ мекунӣ, сразу айқафои туй мешӣ, мебиёнд, ҳама гуноҳота мебахшанд. Мулло қариб ки розӣ нашава, мебинад, ки милисо мераванд, мега, ки муллоро меқапанд, мега, ки ака, ту кор та бикӣ, ту пул та бигӣ. Просто ту пул та бигӣ, тамом. Баъди туй медонӣ чӣ гап мешава, бачаҳо? Шумо бояд бидонед. Ман дига гапа намегӯм. Баъд герои мо ним саат арӯсша мача карданӣ мешава. Духтарак боша, шояд чи танг мегира. Бешхуда, бачаҳо, ним саат герой медава қафош, ки мачакш кунем, духтарак фақат мегиреза. Ин мачака намондеста, ӯ коро да кай розӣ мешава? Рости гап, хезае. Ман мегӯм, чи ба актёрои ҳиндӣ ай 40 мегзаранд, ба кӯдакдор мешаванд. Значит, ё 10-15 сол фақат ҳамхали сиркунак мекардиянд. Як сири дигарам фош додум, бачаҳо, раҳмат нагин. Ман қа фикр кардам, ин системаро шикастанаш осона. Короче, мери Ҳиндистон, якта зани индийский мегирӣ, мегардӣ, мебиёй, як зани дига мегирӣ. Баъди 10 сол пас мегардӣ, мери, мегӣ, ки чо кардӣ, сер кардӣ ай давидана, гирехтану паридана. Агар ки калаша ҷумона гӯяд, ки наҳи, наҳи, значит, бар вақти баъд рафтен, бо гарден биёен. Агар ки гӯяд, ки ҳай, ҳай. Бизанен қафои Митхун Чакраборти шавед. Вале агар ман қайдгаи индийский тамошо кунам, агар полный худ ман системаи ваёро ёд мегирам. Ин рубрикаи нақли филм дарди сарам шид. Хай, майли, ҳами шумо довольный бошен, шид. Як кино фаромӯш шуде. На, духтарак розӣ мешавад, ки ай боло як ҳабаш меғалта. Раиса корчаи пластмассиш қади киштанӣ мешавад, ки шумо духтарака беақлӣ шавед. Ҳами занак мардум ҳами сари мара вайрон мекунад. Ду мардак гап десян ё ҷанг кесян, дафша бира, гум шава. Не, дай корчаи пластмассиш қади бояд дастша бира. Чихе карда, шу кардам гуфта, ҳамлара мегирад ахидиш, шума накша гуфта. Гында қай дашкамаш мезананд, чишмош боло меша, меги ҷон додеста. Ҳабаш чашмои вай мебинами, мегиреза. Баъде ки ҷанг буд мешава, ҳама зиқ. Медонед, чӣ гап мешава? Шумо бояд бидонед. எனக்கு தந்து சொல்ல வந்த Баъди байд наконец-то духтарак розӣ мешава. Ай байн 10 сол гузашт. Раиса занаш ҳомиладор шид. Ихи хабари хишда мо бояд якчира пропускать накунем. Раис да занг мезананд аэродом, мегӯянд, ки зани зоидеса, мопед хати хез мегира раис. Раҳ да дарахта парфтагиан гузашта умуман намешава. Байли дарахт қати роҳ ҳаста, ине ки раис мо честния бояд роҳ қати бирава. Қоидаи ҳаракати дар роҳро зери по намекунад. Як я душман ай қафо аввал да оина нишон метиҳа, ба корчаша мебурора. Ҷанги сеюми ҷаҳон сар меша, илтимос мекунем, ин финтора такрор накунен. Як бор дига. Дар инҷа бояд занаки дига қатича гирифтаниай, мошинаш қати мопеда заданиай. Аммо вале лекин ҳодисаи безеб рух метиҳад. Мопеда мезана, мошин қафо мепара, лойда мезана, мошин мекафа. Раис бо ёрдамаш мекуна, мезана, ба больница мерава. Занаш зоидаги раис мега: «Чӣ шид?» Акушерка нишон метиҳад, ки дугоникай. Раис боша то мехӯра, хабар метиҳад ҷуроша, ки мега, ки дугоникай. Дугоник, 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 ҳама мега дугоник. Як минут нагзашта уже весь қишлоқ хабардорай, фаҳмидӣ? Хай, дальше хит кардин, чӣ гап мешавад? На, таваллуд шудан, мӯи сар шуна, мӯи сари маро баланда. Поразительно. Меган, агар бихандӣ, амри одам дароз мешавад. Агар хандонда бошам, значит, амри тар камакакам боша, ман дароз кардам. Авқот тайёр шид. Очоз, дар бораи розыгрыш гап занум. Авқот тайёр ай, бачам, тез ки. Фаҳмидем, оча, 2 дақиқа без, як хабара мегум, тамом, 2 дақиқа, э? Теза тамом мекунам, тезда шид. Тида 2 минут. Бачако, якта блогери тоҷик, ки зиёда 300 000 подписчик дора, розыгрыш кардание, ки ягон кас кардагӣ нест то ин вақта. Ай блогерои тоҷик. Мумкин, ки ягонтатон медонен уже, касе намедона, ина марҳамат. Номи каналаш «Дневник таджика». Видеош миллион просмотр дора. Розыгрыш прямой эфир да честный мешава. Ҳам ки мегум, бачако, розыгрыши хеле ҳазор, 2000, 3000, 5000 рублей нестай. Бисёртарай. Мумкин, ки ҳами имина худат ҳамин чиза бирӣ. Ман мехоҳам, ки ҳамин подписчики ман ҳамин чиза бира. Баъд бо омада раҳмат бига. Бои бародар мо ёрдамчӣ гуфтеса барои каналаш. Агар кай дасти шумо монтаж пантажам хали коро биёя, марҳамат, дар ВКонтактеш менависен. Ҳаме ки гапотон пухтан, якҷоя кор кардан мегирен. Гуфти русо, ки естественно и бепул неста ин кор. Кортон накарден, ҳақтона мегирен ё ки ойлик мегирен. Дальше худтон чӣ хеле договор мекунен. Ман подписчикои худам дар дурӯғ гап намезанам. Ҳозир дар экран пайдо мешавад каналаш, бидроен, подписаться кунен ва интизори розыгрыш шавем. Бошен саломат, мардами тоҷик. Бе, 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 қариб фаромӯш кардам. Колокольчика, бачако, фаромӯш намекунем. Удари номи чӣ буд, брутак, ударои ранги раис мезанем, лайку подпискаро фаромӯш намекунем ва ҳатман фикру ақидаи худморо дар таги видео менависем. Бошен саломат, мардами тоҷик. Просыпаюсь рано, 7-8 утра, включаю музон, зарядка, все по правилам, ман. Завтрак правильно, готовлю свой омлет.